Ассалому алайкум мардум. Созен хубен, саломати хубай, вақту хушай. Шумо дар канали Сауду ТВ иншери бачаҳо. Ҳама каса адуши дастгир кунед, лайкҳоро бизанед, дар канал подписатсия кунед. Бовар дорам хона мошини арзон меёбед шумо. Ирӯз карочи 2 марти соли 2024 1000 рубл 120 сомонӣ. Ирӯза навор заминои фурӯшӣ дорем, хонаҳои фурӯшӣ дорем, квартираҳои фурӯшӣ дорем. Аз ҷумла хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, шаҳри Кулуб, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, тарафҳои Регар аст бачаҳо. Хулоса хонаҳо беҳад арзон қадид бари шумо меҳнат кардем. Фақат адуши дастгир кунед. барои реклама муроҷиат кунед бачаҳо. Хона, замин, мошина чизе боша мо реклама мекунем. Навора бо диққат маълумотро гӯш кунед. Кадом хонаи маъқулай бачаҳо занг бизан худашда бара бихаршеринад. Лайкҳоро бизанед, качествара баланд карда монед. Амин наворои моро падилиса кунед бачаҳо. Бо диққат гӯш кунед. иншоалло беҳтарин навор бари шумо эълона сар мекунем. касоне ки дар шаҳри Подольск ҳастем, бародари азиз, барои регистратсия кардан мақсад танқисӣ мекашен. 3 моҳа регистратсия 7000 рубл. Компания Ака Исломҷон дар город Подольск. Рақамҳои +7 990 танҳо ватсапи холияй ёки +7 995 ҳам телефонҳои дастӣ, ҳам ватсап занг бизанен, регистратсия мекунанд. Дани базаш 3 моҳа ҳастай 7000 рубл. Касе аз номи канали мо гап занад, Сауду ТВ бо арзон мекунад бачаҳо. Марамат занг зада бипурсед, ша кортона осон мекунам. мегзарем ба якум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастай 21 сотиқ замин дорад, 3 дар хона, коридоршам ҳастай, ҳуҷҷатош сертификат ҳаст. хулоса қонуну қоида замин боғ кардагӣ мега, об светам ҳастай, яки заминаш боғ кардагӣ. Беморхона, мактаб ҳаст. нархша 200 000 сум мега. бо камтар савдо ҳам мешава. ина проектш бачаҳо. хай бинед ҳадотон бу маслиҳат кунед, маъқул боша бигирен. суруға тарафҳои Шоҳин Шуробод мега, шаҳри Шоҳин будай Шуробод ҳамон тараф. рақамҳои телефонҳои дастӣ 985 ёки ватсап +7 902. занг биза аз номи канали Сауду ТВ бо скидка гаринӣ ҳам мекунад. фақат пабраст ки бачаҳо беҳуда занг назанед. наворора бо диққат маълумотош хати гӯш кунед. кадом хонаи маъқул мешавад дар комментария бинависед ки ҳамин хонатон чотка вақти шер бача. худошонда занг бизанед, бирем бигирен. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастай дар ноҳияи восеъ деҳаи Шобикаи Хидматшер бачаҳо. 245 000 сум гуфтан. бениҳоят хонара аки таъриф кардан ба таърифам меарза. воқеӣ ремонташ фасони хушрӯ, гирди хона маҳкам, агарочаи фасонам дорад, зелен ай зури бадай. хулоса 3 комната 6 сотиқ замин масоҳа дорад. рақамҳои телефон 019 ахираш 89 ёки ватсапаш 985 ахирашам 89. зангават карда маслиҳат кунед. ина меҳмонхонааш. хай бо тамошо кунед. калидор, кухни, анҷомхона, аловхона, ошхона, шашликхона ҳамаш хулоса бачаҳо ҳастай. ӯ тарафша занг биза. касоне ки шашликхӯр ҳастен, ин хона барои шашлик беҳад удобне ғалтид. зеленоша бинед, дам мегиред. меҳмонхонаи зур дора. ҳай бо зангават карда маслиҳат кунед бачаҳо. мегзарем ба сеюм замини фурӯшӣ. бачаҳое ки замин хоҳиш кардем, фикри шумо мекунем, зиқ нашем бачаҳо. шаҳри Ҳисор мерем, деҳаи Тула 115 000 сомонӣ мега. 6 сотиқ замин дора. акав додаро бо диққат гӯш кунед. дукаса тақсим карда бигирен. хеле зури бадай бо. рақамҳои 911 ватсап дорад. ахираш 56 56 байни 13. павароти Шоҳанбарӣ мега. масҷид, магазин, стадион ҳаст. гирдаш маҳкам +5 сотиқ, яъне ки ба аму забораи гирдаш маҳкам обши 6 сотиқ будай. бо камтар савдо ҳам мешава. беҳуда занг назанед дӯстон. нашояти ҳамин нархи навои ҳар як хона худошонда занг бизанед, маслиҳат кунед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастай ки дар ноҳияи Вахш. бачаҳои Вахш ҳаминҷа бошен. ҳатман дар комментар нависен ки мо шуморо тамошо кардем. савхози Вахш мега 120 000 сум нарх. 3 комната 10 сотиқ замин масоҳат дора. хай рақамҳои телефонашам мондем ахираш 41. занг зада маслиҳат кунед. дар савхози Вахш 70 гектара ҳай мега. 10 сотиқ
замин дорад се дар хона, калидор дорад, бания дарунашда. Даруни ҳамин хонада бания ҳам дорад. Об свет пастаяни без камбуд, яъне ки без проблем об свет дорад. лаби раҳ ҷойгирай мега ҳамин хонача, неки срӯш наштагай 120 000 сомонӣ бачаҳо. И хеле нархҳо беҳад каманд. хоҳишай ҳаматон ҳамин рақамҳошон киштагӣ боша мо да занг назанем, чунки мо қабул мекунем, рекламаш мекунем, удалед мекунем бачаҳо. ҳамин ҳар як хонада худошонда занг бизанен, маслиҳат кунем. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри душанбе тарафҳои мардонда қарор дорад. 450 000 сомонӣ. дукомната квартира дар чорум этаж қарор дорад. 52 метри квадрат мемеган. рақамҳои 20 70 37. телефонҳои дастӣ. хонаро бинен чӣ хел фасон, ремонти хушук кардагӣ, бо хай дам мегирида. дукомната квартира дар чорум этаж, 4 этажни квартира мега. дом 4 этаж, калсавои мардонда бачаҳо қарор доштааст. бозорчаи дӯстӣ, раҳи главне, ҳамо территория хулоса. занг бизанен, маслиҳат кунен, маъқул боша бигирен. болора ниё кунен бачаҳо. барои реклама муроҷиат кунен. имо ватсап, рақамҳои тисел имо ҳай. чизе дорен, хона, замин, мошин, квартира, мо дар ютуб, тикток, инстаграм рекламаш мекунем. ҳаракат мекунем ки кортана осон када рекламада бигзоремда савдо карда битем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. бародари азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастае ки хонаи барак, шаҳри ваҳдат, истиқлол меган. 110 000 сомонӣ нархаш. чоркомната 6 сотиқ замин масоҳат дорад. рақамҳои 911 05 07 20 занг бизанен. нашоти хона нархошона мақсад чахчахам кунен мешавад. фақат ки беҳуда зангшон назанен. соҳибои хона қати худошон қати маслиҳат кунен дӯстон. касоне ки ҳамин навори мода лайк намонден, меҳнатҳоро қадр кунен, лайкҳоро бизанен. бачаҳое ки хона хар ҳастанд роҳишон кунен. иншоалло ки хеле хонаҳои 110 000, 50 60 000 ҳаракат мекунем, навор кунемда барои тамошобинон пешниҳод бикунем. мо меҳнат мекунем, навор мекунем, медонем ки тамошо мекунем, дастгирӣ мекунем. ба забони тоҷикӣ шумода пешниҳод мекунем ки кортон осон шавад. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри ҳисор, шарора меган. касоне ки ӯ тарафа медонад, бо занг мезанед, маслиҳат мекунен. нархша 120 000 сум мегав. секомната 3 сотиқ замин масоҳат. ака ма бошам амира мегирам да зиндагӣ мекунам бачаҳо. не ки хеле фасон хушроёх дига ҳоҷат ба хонаи 700 000 хариданам фикр мекунам надорам. рақамҳоша мондем 00 88 56 39. срочна хонаи фурӯшӣ. хона дар шарора, ортабуз ноҳияи шаҳри ҳисор, аму тарафодаи хулоса. 3 дар хона, 3 сотиқ замин, об дорад, свет пастаяни, ҳамом, ҳоҷатхона, аллохона ҳам дорам. хона бо савдо ҳам мешава, не ки срочна шудагӣ бо нархи 120 000 сомонӣ. марамат муроҷиат кунед. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар шаҳри Кӯлоб бачаҳои Кӯлоб тамошо кунед. тарафҳои ғелот меган. 200 000 сум нарх. инами проект, инами хона. 8 сотиқ замин масоҳат дорад. амиқа масоҳати заминаш. хона фурӯхта мешавад фавран. дар ғелот даст 200 000 сум меган. бо савдо ҳам дора кам беш. ремонти хона фасони хушрӯбад нестай. худотон дар рӯи экрани телефону компютеротон дидастед. дӯстон азиз, занг бизанед, нашоти хона бо маслиҳат мекунем. рақамҳои телефонмон меган 901 39 51 51. телефонҳои дастӣ монанд. занг бизанед, муроҷиат кунед, муомилаи хубам мекунем меган. бачаҳоя савол, ҳамин хонаҳои ирӯза нархошон арзон ғалтид ё ки қимат? ҳатман дар комментар нависед, мо ба назар мегирем, чунки мнени шуморо мебинемда мо навор мекунем бачаҳо. чунки ҳаракат мекунем хонаҳои арзон навор кунем. ахи неста ё ҳамин хонае ки мо навор кунем, ёфта меёвемда арзонаша пешон мекунем.
ҳаштум хонаи фурӯширо тамошо кунем. хонаи фурӯшӣ тарафҳои варзобда қарор дорад. кӯчаи рӯдакӣ меган шаҳраки Такон. шаҳраки Такон 155,000 сум нархш. 3 комната 3 сотиқ замин масоҳат. ремонти хона миёна чӣ хеле ки худотон дидестен дӯстон. рақамои 987 03 0005 телефонои дастӣ. аз ваданасос то манзили истиқоматиро мега тақрибан 45 километр мебошад. ҳами қарра разница дорад дӯстон. занг бизанед маслиҳат кунед. ремонтҳои хона бад нестай бачаҳо. фаслони хушукагӣ ка миёна, не зур не бад. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ дӯстон. дӯстон навора бо диққат гӯш кунед, муомила кунед. қатъиями соҳибои хона маълумотоша пирра бигирем, баъд занг бизанем. хонаи фурӯшӣ ноҳияи Турсунзода Регар меган ҷамоати Те Туйчиев деҳаи Боботоғ ҳамун тарафҳо. хулоса 180,000 сум мега бо савдо ҳам мешавад. хонаи барак бачаҳо. 3 комната 10 сотиқ замин масоҳат дорад. рақамоша мондем 996 11 69. ба хотире ки рақамоша мо худмон бо як бор мегем ки бисёри бачаҳо ҳамин мода занг мезананд нашоти ҳамин хонаҳо. фақат худошона занг бизанед. болора нигоҳ кунем, барои реклама баъд муроҷиа кунем. мода ҳамин чизе боша мо дар YouTube, TikTok, Instagram рекламаш мекунем. ҳаракат кара савдо када фурӯшта гузорем бачаҳо. хона фурӯшӣ ноҳияи Турсунзода ҷамоати Те Туйчиев деҳаи Боботоғ 180,000 сум 3 комната 10 сотиқ замин масоҳат дорад. занг бизада маслиҳат кард. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи рӯдакӣ Истиқлол 4. ака гӯш кунед. 220,000 сум 3 комната 4 сотиқ замин масоҳат дорад. рақамои 931 ахираш 06 телефони дастӣ. адресош ноҳияи рӯдакӣ Истиқлол 4. адрес повороти птитсафабрика меган Истиқлоли 4. кухни ҳамом, дарвозаи оҳани загӣ, ҳамомаш дар дохили хона мебошад. об светам дорад. то назди хона роҳаш мақсад шебен рехтагиай. маълумоти пурраша меган ки занг бизанен. маълумоти пурраша мегемтон ё ки суратҳои хонара видео када наворшам роитон мекунем. занг бизанен маслиҳат кунед. дидестен проекти хона чӣ хелай, дар ин хона чӣ хел ремонтай. ҳамин қад састаяни фурӯхта мешавад 220,000 сомонӣ. мегзарем ба 11ум хонаи фурӯшӣ бардор азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе. бачаҳои Душанбе тамошо кунед. шаҳри Душанбе мардон 410,000 сум нархш. 2 комнатни квартира 1 этажда қарор дорад. 44 метри квадратӣ. рақамоша мондем 4-5 3-4 1-17. занг бизан маслиҳат ки нашоти хонаҳо маслиҳат кунед. шаҳри Душанбе тарафҳои мардон 410,000 сум нарх. ремонти хона беҳад фасони хушрӯ. кухни, баня ҳамаш ҳастай. хулосаи гап хона ремонти зур, абои фасон загӣ. фикр мекунам хона ҳамиқа мешавад. балкони зур. хай занг зан бачаҳо маслиҳат кунед. ҳатман дар комментария нависен дар навори баъдина аз кадом минтақаҳои Тоҷикистон, аз соҳаи Тоҷикистон мо навор кунем. наворо яъне ки хонаҳо то чанд сом бошанд пешниҳод мекунем, навор мекунем. 12ум хонаи фурӯшӣ бачаҳо. хонаи фурӯшӣ ҳастае дар шаҳри Душанбе Шоҳмансур, ноҳияи Шоҳмансур, Жилмассив мега ҳамун тарафҳо даромадгоҳи Душанбе 7-9 километр ҳамун тарафҳо. хулоса 250,000 сум нарх. 2 комната 1 сотиқ замин масоҳат дорад. рақамои 900 ахираш 06 телефони дастӣ. тарафи Каратегинский мегарди пешаи домои сексияҳо. аз тарафи дасти чап сари роҳ неки барак
навсохтаги об свет доимӣ мефурӯшем бо нархи 250 000 сум. касе мехара ҳамон одам занг бизана, мо ҳам мардакем, бо суҳбати хубам мекунем. мегзарем ба 13-ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст дар ноҳияи дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Ҷабор Расулов, 165 000 сум нарх. Дукомната 3 сотиқ замин масоҳат дора. рақамҳои телефона мондем. дар ҷои хуб қарор дорад. об свет постоянӣ аст. маҳаллаи Ҷабор Расул, ай тарафи Тахтабаз 300, Тахтабаз 3. хоб дарони шаҳрай, хулоси гап шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Ҷабор Расул. хоб 165 000 сум нарх. ина мехона, ина проект. фикр мекунам маъқул мешава бачаҳо. худотонда занг бизанен, маслиҳат кунен, нашоти ҳар як хона чахчах кунен, нархҳо туғрӣ бигир, агар барем бихарем бачаҳо. ҳамин наворӣ омада пабратски акл хонаҳо арзон, қимат ҳархела мешавад. лайкора бизанен, подписатсия кунен. бовар дорам